ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дуруди бепоён дӯстони азизам, дӯстоне ки ин дамаро тамошо мекунанд, интизор будам. Чанде пеш ман аллакай дуто надидам, набаромадам, то ест ду пахши мустақим. Алайкум ассалом я мусулманин. Инак шурӯъ мекунем пахши мустақими имрӯзаро. Ман иншоаллоҳ дар хидмати шумо ҳудудан ягон 20-25 дақиқа мешавам. Дӯстони азиз, аз як хабаре чӣ мекунем, оғоз мекунем ки боз чандин нафарҳо бо зери доми ҳамон фиребгароне ки бо бачаҳои шаҳватпараст шинос мешаванд. Як бачаи пирастой ҳастед аксари шумо. Вақте ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ягон духтари зебо бо шумо мегӯяд ки биё ресторан равем, фалон равем, бесмадон равем, ин маънои онро надорад ки аз бизумат ва аз гуфти русовай шумо ҳамон ресторан меред, вана 10,000, 20,000, 30,000-атон ҳичи намешавад. Маҷбур мешавед ки як чизро дода равед, як моҳа ҳамон ойликаҳои худатона супоред. Инчунин ҳодисаҳо бисёр шуда истодаанд. ҳатто дар телевизион нишон доданд ки ҳамчунин одамҳо ҳастанд, чунин актёрҳо ҳастанд, мебаранд ҳамхелин пулҳои шуморо ғорат мекунанд ва акнун аз русо даст кашида бошанд агар дигар ки мо ягон пуштубоне надорем, дигар аз тарафи узбеку, қирғизу тоҷик рӯ гардондагӣ ҳастанд. Медонанд ки мисол ягон пуштубоне надоранд, агар яке равад, ягон кас ягон кор карда наметавонад ва барои 30-40,000 ё 50,000 ҳеҷ кас ба як дӯсти рафиқи шумои ҳам бошад ки хеста ӯ кативаи вишибалло рафта ҷанг намекунад. Барои мо эҳтиёт шавед. Ҳамон худ пулое ки ҳаст хубтару беҳтараш ба хонагиҳотон равон мекардед. Дигаре ин ки рӯзҳои наздик аллакай шояд ки кушода шуда бошад, Қазоқистон марзи худро бо Русия аз тарафи Омск гуфтанд мекушояд, лекин раву биё ҳоле маълум нест ки бо кадом условияҳо бояд ки рафта биёед. Мумкин тоҷикҳоро медмонад ё намемонад, инаш маълум нест. Аз Омск 1400 рубл автобус мерафтааст, лекин маълум нест. Мегӯям, бори дигар мегӯям ки маълум нест ки оё тоҷиконро мемонад гузаштанӣ ё ки намемонад гузаштанӣ. Бисёр хуб мешуд тоҷиконе ки бояд убури сарҳад кунанд, бисёр як қулай мешуд. Бо худо насиб кардагӣ бошад, агар ҳафтаи оянда ё душанбеи оянда гӯем хубтар мешавад. Ман ба шумо мерасонам ки чӣ хелин оё ба тоҷикон мумкин аст ё мумкин нест. Гуфтанд ки рӯзи ҳар шанбе мегузарад, мебиёд 1400 рубл аст. То Омска мумкин 2-3,000 рубл бошад. Туда обратно ягон максимум гӯем 10,000 рубл меғалтад, қулай меғалтад барои ҳамаи шумо. Лекин чандин маротиба пурсиданд ки чӣ равем, Беларусия равем. Бародарон, Беларусия нест. Беларусия наравед. Беларусия намешавад. Убури сарҳад кардан дар Беларус намешавад. Беларусия наравед. Дигар куҷое ки форад равед. Ғайри Беларусия куҷое ки шумо маъқул медонед барои худатон биравед. хубтараш бисёр як ҳавои хуб аст дар Тоҷикистон меравед, ягон моҳ истед. Аз он тараф сибирскии авиалинии дигар S7 ҳаст ку, агар дида бошед самолётҳои вай дорад сабзи паст, самолётҳои сабзи паст дорад. Он $190 аз Хуҷанд гуфт мо мепарем, аз Душанбе бошад $200, бо маблағи $200 мепарем. Ба Русия чӣ мекунем? Ба Русия парвоз мекунем. Барои ҳамин хубтараш Тоҷикистон равед. Чунин ҳозир Туркия ҳам хеле вазбин шудааст, раву ояш бисёр қимат шудааст. Дигар Армения ҳам бисёр қимат шудааст, ҳама ҷо қимат шудааст. Хубтараш Тоҷикистон тавсия метиҳам ки биравед. Инак рақамҳое ки шумо дар экранҳои худ дида истодаед, бародарон, фаъол карда шудааст. Метавонед ки ҳам тариқи WhatsApp ва ҳам тариқи телефонӣ занг бизанед, суолҳои худро пешниҳод кунед ва ба суолҳои худ ҷавоб бигиред. Шумо дар экран вақте ки менависед, дар чат менависед, ман он қадар намебинам, онро каме пайдо мешаваду гум мешавад. Алло. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом.
телефонатонам гирон шуд, як чиза пурсум гуфтем. бошад. Ҳамин барои диабетис пуридам медицина да сархорова. Аввал медицина гузаштам дар кор. Не, пеш аз РВП супоридан шумо ҳамаи ҳуҷҷатҳоятонро бояд ки ҷамъ намоед. Якташ набошад намешавад. Медицина ба кай гузаштам дар кор. медицина хубтараш ҳамин ки ҳамаша ҷамъ кунед, пас медицинаро рафта гиред ки медицина 3 моҳ вақт дорад. Якум маротиба супорида натонед, дуюм маротиба, сеюм маротиба шояд ки шумо успеҳ кунед супоридан ба ҳамон медицина. Медсправка. охирон рафта супоред медицина. Медицина 5 рӯзи корӣ ва тайёр мешавад. Документа чӣ супорам дар Сархорова? Агар шумо регистратсия то Москва бошад, агар основание дошта бошед, дар Москва месупоред албатта. По месту регистрации. Москва даю. Я документ ҷамъ накардам. Гуфтанд ки аввал медицина гузар, баъд документҳоро электронӣ роӣ мекунем. Ҳамин рост бошад? Электрониям нигоҳ кунед, электрониям равон карда метавонед, рафта очиратам гирифта метавонед. Хубтараш рафта очират гиред. барои чӣ ки ҳар одам наметавонад электронӣ карда. Кораш хеле бисёр аст. Одаме ки кардагӣ нест аслан наметавонад. Ҳамун хубтараш равад, ҳамун ҳамаи ҳуҷҷатҳоятон ки ҷамъ шуд, шумо меравед электронӣ мегузаред. Электронӣ мегӯям, ҳамун очират мегиред, омад тамом. ҳамон вақт медицина мегузарам? Не, то да дасто медицина набошад, агар намемона, электрониям наметиҳад, ваешам наметиҳад. ҳама ҳуҷҷатҳоятонро ҷамъ кунед, пас равед медицина гузаред. аввал дигароша ҷамъ кунед, пас равед медицина гузаред. медицине ки гузаштед, коғазаша ки додам, шояд ки коғазаш ҳаст гуфта да шумо очират диҳанд. баъд ҳамин назди шуморам пакет документа ҷамъ кардан. Апаи азиз, нигоҳ кунед, пакет документа ҷамъ кардан ягон мушкилӣ надорад. хубтараш дар худи Сахарова кунед, дар дига ҷо кунед, ҳам азобе метиҳанд ки ҳамун дар худи Сахарова ҷамъ кунед ҳамашро. Масалан, амрози меравам, ахир бе очиредам, очири живой анҷа медароям. Чӣ мекунам? Майли, ҳамхелӣ мекунед, бале. агар он қадар нафаҳмед, агар метавонед ки ягон рӯзе мисол холӣ бошед, биёед назди ман мефаҳмонам. Ман просто вақтам кам мондаги. 10 рӯз вақт дорам. мешавад. ҳама ҳуҷҷат хай шавад, агар назди шумо меравам, паго як меравам Сахарова. майлаш хуб. майли. документҳоро ҳамзади ҷамъ мекунем, заявлениям ки майли хуб азу раҳмат. майлаш хуб. мардуме ки дар Москав месупорад, бародарон, дар Москав ҳама ҳуҷҷатҳоятонро тавсия мекунам ки дар худи Сахарова кунед. алло. Ассалому алайкум, акай Бахтор. Ва алайкум ассалом. Biz savol pursidim. Бошад. Мо мисол ҳозир яка пересечение граница кунем, авз биёем патент накунем, кор пор намекунем, ҳичи просто аҷдад мекунем, проверишара закс кунем, закс баъди закс ана аҷдад кунем. хулоса ма гости омадагиам, мисол на Россия гости омадагиам, закс мекунем, баъд ма проверка мебиям. максимум 2 моҳ гуфтагиана. баъд ям 2 моҳ аз мисол метавонам РВП тиян метавонем, мо дига набуроем граница дига хигардем. РВП ки диҳед дига на основание РПВП мегардед. РВП ки гирифтед ба ҳазур кор мекунед. ягон мушкил намешавад. ягон мушкилӣ нест дар инҷа. гости омодагиест, шумо бояд ки аз рӯи қонун бароеду бо 90 рӯзи дига истед. лекин агар омода закс кунед, агар яке ягон кас претензия кунад, агар мегӯяд ки ман закс дорам, оиладор ҳастам дар инҷо. агар оиладор боши гост омода мешавад, ягон проблема нест. Не, оиладор бошед, проблема нест. агар смс ҳам пурсанд ки гости омадагӣ чӣ ма мақсад закс мекунӣ, чӣ байсали. Не, хеле гапҳо намезананд, гапҳо намезананд дар смс. дигим савол акам гир ки мисол агар закс мо дорем, мисол духтар нест, ҳамира метавонем
همین ЗАГС развод тем подавать کنیم. духтар набошад, агар фақат ягон представителаш бошад, агар представителаш набошад, агар через суд фақат муроҷиат мекунед, пешниҳод мекунед. ما ЗАГС گفتن که هر دوتون باید بیاین развод подавать کنیم. ای دختر هر وقت تلفنش جواب نمیده، هر وقت جواب نمیده خلاصه. من گفتم که مقصد به هوای اون این روز نمیشوند. Не. Бевай ягон представитель бошад, мисол ё доверенности ягон кас намешавад, набошад намешавад. Ҳамун духтара гӯед охи ма ҳамун 2-3 да дастат метиҳум, биё тез замина кунем. با یه دیگر زد میکنیم развод میشه مینویسی با یه دیگر زد میکنیم Бош дад мекунем. با این بار با حق باید باشه من در اونجا Аку дигар розигӣ месупуред, дуюм борам рафта розӣ мешавед ки аз ҳамдали мо фикрому нагаштагием. زحمت کام هستم خدا بستان. شست یک 91 زنگ زنید. الو. سلام علیکم آقای بختیار. و علیکم السلام. آقای بختیار سلام داشتم. باشه. آقای بختیار همی استاتیا 11-27 زدگی من. 2019. انا در روسیه مقصد قطعی یا دختری را زندگی مینه مقصد حامله داره و نداره. زاکس نداره. همه زاکس کنم یگون راه داره. خیلی زاکس کنید حامله‌دار که باشد فرزنددار میشود بعد راهش پیدا شدن میگیرد. شما از وقتی که شما نگاه کنید از وقتی که زاکس میکنید شما سراز زاکس میکنند. سراز زاکس میکنند. سراز زاکس میکنند. شما اجداد کرده نمیستید. سراز میگیرن زاکس میکنند. حامله‌دار که باشد تولد که کرد بعد 2 تا اسنوانی میشد که شما توکی کشویند. انا یا سوال دیگر دوشم که بسوار. امی خوارچان دامی ماسک امی روسیه دای مقصد وی دورا. روسیه مقصد با لیمن گامیزن سوز گامیزن ده مقصد کاری بیزیبانی سوز گامیزن همین دانستی سوال جواب هر مقصد باید میکنیم که پروس وقتی گامیزن. انا در جای هست که گاب میزنن در جای هست که اچنیم چی سوال میتونن که خیلی سوز گاب زدن خیلی چوتکا گاب زدن نکنه اونجا سوز گاب زدن با در دوانه میواد چوتکا گاب زدن نکن بله مقصد سوالوی چی میدونم باشم یک پایتا گاب زدن میگن یکون استوری روسیه گاب زدن میگفتن بعد автобиография та нахку мегуфтем. Майли хоб. Алло. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Чхайм ака, сазан худо. Ташаккур. Ака чӣ пурсем? Хоб. Мен бепетурам шаҳри Калом дар Московский област. خلال در لیوبر چی کار میکنم؟ در قبلا چیکار نشده باشه؟ هیچی نه ارپی کلام на Московской. ایش هم Московская область, ایش هم Московская область. همین پر Московской область همه جوش داره کنه؟ همه جوش داره کار میکنه. رجیستراسیون که در همون جای چیکار نشده؟ هیچ نمیکنم؟ چی؟ رجیستراسیون هم کلام نه یا چی هم؟ ارپی هم کلام نه خلال در لیوبر خیلی برسه یک خفا میگی که من شب اونجا خواب میکنم اینجا میهمانم یا وقت کار میکنم 2 روز در اینجا 2 روز میرم نام میگیرم بعد اکرک چیز دیگه پرسه ما چیز زاکس های اگر توجیکستان هم بکنم چیکار میشه نفهمیده باشم توجیکستان رفته یا دیگه زاکس کنم میگی ما اونجا گرفتگی هم که ارپی رامش ارپی گرفتگی چند قشو زاکس دهی زاکسون از ماهی مایه اونایی مای در یک سال میشه ارپی را در این ای январ گرفت تو در کانسا ایستودنی کتی زاکس تو پاسپورت نه بعد میتونم در اسنوانی ارپی ما بگیرم نه اسنوانی ارپی 8 ماه پس اگر روز گرفتگیت 8 ماه گذره هم داتا ویدچی ایکو داتا ویدچی 8 ماه گذره تو میتونی که به اینجا دست بری بعد در پاسپورت
паспорт оснований дар кор паспорта намешавад ЗАГС да ё се сол пас меспорӣ бале ҳозир мисол нигоҳ кун да ҳозир метавонӣ ки на сити русского языка спориш сразу паспорт гирӣ метавонӣ ки бести ҳоле ВНЖ-та гирӣ аз ЗАГС буромада да не аз ЗАГС метавонӣ ки буроӣ на оснований РВП ВНЖ мегирӣ не ина ягон кас намефаҳмаву просто чӣ лозим аёд ҳозир мисол даже дар тоҷикистонам фаҳман ЗАГСи тоҷикистон ҳисоб намешавад ЗАГСи инҷа ҳисоб мешавад барои чӣ ки ЗАГСи аввал ҳисоб мешавад кардаам диги охи чӣ кор ки мекунӣ хоҳӣ айҷа хоҳӣ идеал мешавад аису буро юлдошев аббос салом алейкум чӣ хел квота гирем ака ягон шинос доред дар Москва гап занед ака илтимос не рости ман миёнаравӣ ягон бор кардагӣ нестам алло салом алейкум ва алейкум ассалом акаҷон як ду савол доштем хоб мо зуда спорданем мегӯям ки се сола пешина регистратсиятона вайкунем короче аммо улицаша домша ёфта бемор аз куҷо ёфтама мумкина ягон цб2-то нагире полни даниёто нагире дар онҷо навистагие кай да куҷо шумо регистратсия шудагие чимо нагирем цб2 гуфтани справка ҳаста ҳамонро бигире дар ҳамонҷо навистагӣ аст ки кӣ дар куҷо кай регистратсия шудагие вайам пасриниква ягон милисияи шинос фмси шинос мегире ако адел намедонам просто медода бошад намедода бошад дуюм савол ҳамин ки мо тоҷикистон омадем часнӣ задагем бояд то 90 рӯзе то 30 рӯза отпечатки палис супорем правильно бале амира просто ҳам регистратсия мебарад отпечатки месупорад ё духтур ино гузаштан дар кор не аку духтура шумо дар ВНЖ дорам гуфтаям не падават каданем ҳамн ВНЖ падават мекунед ҳамаша мегузаре онҷа не барои чӣ мо ябор ВНЖ падават кардем успед накардем натонистем ошибка биромад дуюм бора хостем ки перерегистратсия кунем гуфта ки шумо ҳуҷҷат дар работа нависагем бояд 30 рӯзда отпечатка мекардем мегузаштем ҳозир метавонем граница пересекать кунем ки ё депорт мекунем шумо ҳозир РВП надоред не ҳеҷ надорем прямо ВНЖ дасупоридем тариқи ки кадом сабаб падар шумо кай регистратсиятон тамом мешавад ҳозир тамом намешавад ҳозир бояд бор граница пересекать кардем барои отпечатки полис омадем на омадем ҳозир хостем отпечатки супорем ё ябора дар ВНЖ супорем не ако отпечатка супоре ва ВНЖи шумо кай шававле отпечатки супорем хава ҳеҷ надорад отпечатки супордан бепулай ба фикрам бепулай мо рафта будем онҷо просто гуфтем хеле оснований қати шумо наметавонем супорем манаш азур ҳамаи хуб лутфулло ваалейкум салом метавонам судшудаги одам нестай ба смотря чӣ статья статьёи вазбин бошад проверка шавад отказ мегӯяд лабай гап занед салом алейкум акаҷон ваалейкум ассалом худованд доимо сӯз бошӣ сарбаланд бошӣ акаҷон як савол дорам шумода хоб акаҷон як бор 2019 штрафм кардаги будан административни прави нарушени 500 рубл штрафм канд споридимаш баъд соли 2020 бояд штрафи дига административни
стилни права нарушение движения да чи рад ометадам да ё кабидан штраф мукам неправильно ометадам штрафа платит кам бо шарига бо ами штраф оли да пешход ам кали штраф мукам светофор красный метонад юлдоша аҳа ами да мисол маҳкамеша мо се штраф да се толши бародар нигоҳ кунед одамое буданд ки 20 штраф доштанд визашон маҳкам набуд одамое буданд ки як штраф як предупреждение доштанд ё дута предупреждение доштанд визашон маҳкам буд фаҳмидед боз мо патент дорем офисал кор мекунем акаҷон ами штрафҳоро спориде дуташа спордагӣ мо як соли гузашт ина бояд тайга штрафи 250 рубл қатъямёране мисол ба назар мегиранд фарқ надорад 3 соли охираша ба назар мегиранд дар ӯ штраф дар ӯ қонун омодагӣ аст ки шумо фарқ надорад шумо штрафа спориде наспориде 50 рубла ё 100 000 рубла дар онҷо гуфтагиаст ки дар муддати 3 сол агар шаҳрванди хориҷӣ дута ҷаримаи маъмулӣ кунад будубошти вай мамнӯъ то 3 сола мешавад гуфтад ва аку шуданаш мумкин аст не ки оли нифакт то што маҳкам мешавад вай спори наспори фарқ надорад мебурояд любойш мебурояд ҳамин тақдир мебинем خداوند دائما سربلند باشه کجا یاد سوال داشتم روز دیگه میگم که ای پیش خاطر شما با بخورم اون سوالا ما بهتون تا برای دکمه ندسته ورق ایشون بیا روزی اگر کسانی که میخواید با من واخورید روز جمعه در مسجد پراسپکت میرم میشم من مرحمت انشالله بیای با میخوریم مسجد پراسپکت کدام میتونید масҷиди проспект мера метрошам проспект мера дута проспект мера аст ай ҳар ду шамбурӯӣ мешавад ҳамин мебини одамо кадом су давидестанд ту ҳам ҳамон су медавӣ майли худоистон лабай акаҷон же гап задам ма илтимос навистай барои ҳамон чиша нарасид барои ҳам илтимос майли мераса иншалло нанависед хубтараш бародароне ки ҳозир тамошо доремад занг занед ӯ беҳтару хубтар нест ба шумо беҳтару хубтараш занг занед бародарон як хоҳиши бисёр хуб дорам имрӯз ман хотима мебахшам пахши мустақимро зеро ки таробеҳ сар мешавад то онҷое мерам ки вақт меравад иншаалло худо насиб карда бошад кӯшиш мекунам ки рӯзи ҷумъа дар хидмати шумо дӯстон бошам ҳатман дуогӯ бошед дуоро ҳеҷ вақт дар ҳаққи мо дар ҳаққи устоди иззатмон фаромӯш накунед худо ҳифзатон кунад рӯзаю намозҳое ки гирифта истодаед ба даргоҳаш қабул кунад